салом бинандаҳои арҷманд. Тавре медонед, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 16 май барои анҷоми сафари давлатӣ ва иштирок дар нишасти Осиёи Марказӣ ва Чин ба ҷумҳурии мардумии Чин сафар карданд. Дар бораи аҳамияти ин сафар ва умуман ҳамкориҳои Тоҷикистону Чин суҳбате дорем бо Парвез Муҳаммадзода, муовини директори Маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. Хуб, ташаккур ки барои суҳбат бо мо имконият ёфтед. Дар оғоз бигӯед ки сафари давлатии президенти кишварамон ба ҷумҳурии мардумии Чин аз нигоҳи сиёсӣ чӣ аҳамият дорад ки мавриди таваҷҷӯҳи зиёди расонаҳо қарор гирифт? ташаккури зиёд. Дар воқеъ сафари давлатии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҷумҳурии мардумии Чин рӯзҳои 18-19 майи соли ҷорӣ бо даъвати раис ҷумҳурии мардумии Чин доир гардид ва ба ҳамагон маълум аст ки пӯшиши иттилоотӣ чӣ дар дохил ва чӣ дар хориҷи кишвар хеле зиёд ба назар мерасад ва бояд гуфт ки сарони ҳарду давлат дар пешбурди шарикии ҳамаҷонибаи стратегии миёни Тоҷикистон ва Чин нақши муҳим доранд ва мин баъд низ дар сурати хуби табодул дар сатҳи олӣ ва тамосҳо миёни сатҳҳои гуногун идома дода мешавад ва бояд гуфт ки ин сафар аз нигоҳи стратегӣ барои ҳарду ҷониб аҳамияти сиёсию стратегӣ дорад. Илова бар ин бояд гуфт ки сафари сарони давлатҳо дар фазои самимӣ оид ба дастовардҳои ҳамкориҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ва Чин дар тӯли 31 соли гузашта суҳбат карданд ва мубодилаи афкор сурат гирифт ва инчунин табодули назар оид ба масъалаҳои байналмилалию минтақавӣ мавриди таваҷҷӯҳи тарафайн қарор гирифт. Тарафҳо бо натиҷаву самаранокии ҳамкориҳои кишварҳо дар доираи ҳамкориҳои мутақобилан судманди дуҷонибаву бисёрҷониба сурат гирифт. изҳороти муштарак, барномаҳои муштарак, эъломияҳои муштарак ва санадҳои дуҷониба ва бисёрҷонибае ки миёни Тоҷикистон ва Чин қаблан ба имзо расида буданд мавриди таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардид ва бояд таъкид намуд ки ҷонибҳо минбаъд низ таъмиқи эътимоди сиёсӣ, эҳтироми тарафайн ва таҳкими дӯстии анъанавиро дар асоси принсипҳои эҳтироми мутақобила, ҳамҷавории нек ва ҳамбастагию дастгирӣ ва нафъи мутақобила равона хоҳанд намуд. Аз нигоҳи сиёсӣ ин бозгӯи он аст ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба муносибатҳои дӯстона, стратегӣ ва ҳамсоягии нек бо ҷумҳурии мардумии Чин дар ҳама соҳаҳо ҳамкориро идома хоҳад дод. дар натиҷаи мулоқоту музокироти сатҳи олӣ миёни ду кишвар санадҳои нави ҳамкорӣ ба имзо расида, изҳороти муштараки ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии мардумии Чин дода шуд. фикр мекунед бо дар назар гирифтани мувофиқатномаҳои нав акнун дар ҳамкориҳои ду кишвар чӣ дигаргунае ба вуҷуд хоҳад омад? дар рафти сафари навбати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҷумҳурии мардумии Чин як қатор санадҳои ҳамкорӣ миёни ҷумҳурии мардумии Чин ва Тоҷикистон ба имзо расид ки дар умум 25 санади ҳамкориро ташкил медиҳад ва 13 адади он дар ҳузури сарони кишварҳо ба имзо расид ва масоили ҳамкориҳо миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Чинро дар соҳаҳои сиёсию амниятӣ, тиҷоративу иқтисодию, нақлиёту, санитарӣ, кишоварзӣ, илму техника ва дигар соҳаҳои мутақобилан судманд миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Чин ба имзо расиданд ки ин санадҳои ба имзо расида барои ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии мардумии Чин яъне санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ба ҳисоб мераванд ки дар равобит миёни ин кишварҳо як саҳифаи наверо, як марҳилаи нави ҳамкориро
ба вуҷуд овард ва бояд гуфт ки санадҳои ба имзо расида санадҳои нави ҳамкорӣ ба ҳисоб рафта соҳаҳои нави алоҳидаи ро ташкил медиҳанд ки ба таъмиқи минбаъдаи ҳамкориҳои дуҷонибаи ҷумҳурии Тоҷикистон, рушди содироту воридот ва умуман гардиши молу маҳсулот ва ҳамкориҳои мутақобилан судманд мусоидат хоҳанд намуд. мавзӯе ки солҳо боз на танҳо дар минтақа балки дар ҷаҳон мавриди таваҷҷӯҳ қарор дорад, барномаи як камарбанд як роҳ аст. лутфан бигӯед ки дар ин замина ва дар мавриди нақши Тоҷикистон дар барномаи мазкур чӣ пешравӣ ба даст омад? пеш аз ҳама бояд қайд намуд ки ташаббуси як камарбанд як роҳ аз қабули ин ташаббус аллакай 10 сол сипарӣ мегардад. ба ҳамагон маълум аст ки соли 2013 пешниҳод гардида буд ва ҷумҳурии Тоҷикистон аввалин кишваре буд ки яъне онро дастгирӣ кард ва як санаде бо номи меморандум оид ба бунёди муштараки як камарбанд як роҳро дар соли 2014 ба имзо расонид. дар доираи он як барномаи махсусиро бо номи баҳамории стратегияи рушди стратегия миллии рушди Тоҷикистон барои соли 2030 ва як камарбанд як роҳро таҳия ва ба имзо расониданд ки нақша чорабинии алоҳидаро дар бар мегирад ва дар доираи он як қатор лоиҳаҳои муштарак дар ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ гардиданд ва бояд гуфт ки дар соҳаҳои тиҷорату иқтисод, сармоягузорӣ, илму техника, сайёҳӣ, нақлиёт, экология, коммуникатсия, технологияи иттилоотиву коммуникатсионӣ, обу энергетика, амнияти озуқаворӣ, рақамӣ кунонӣ, технологияи абрӣ, зеҳни сунъӣ, рушди минбаъдаи сабзи энергия ва афзоиши самаранокии энергия барои таъмини рушди устувори иҷтимоию иқтисодии Тоҷикистон ва Чин мусоидат хоҳанд намуд. яке аз навтарин лоиҳае ки дар доираи сафари пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҷумҳурии мардумии Чин дар доираи як камарбанд як роҳ пешниҳод гардид, ин лоиҳаи сохтмони роҳ қитъаи аз деҳаи варшези вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон то гузаргоҳи Қулма Қаросу, инчунин муосиргардонии ин гузаргоҳи сарҳадӣ дар чорчӯбаи як камарбанду як роҳ мавриди омӯзиш қарор дода шуд ки барои бемамоният дар 4 фасли сол барои интиқоли молу коло мусоидат хоҳад намуд. агар ба тавофуқҳои ҳосилшуда нигоҳ кунем, таваҷҷӯҳи зиёд ба ҳамкориҳо дар бахши энергетика ва соҳаи нақлиётию иртиботӣ дода шудааст. тарафҳо аҳамияти ташкили долони нақлиётӣ, иқтисоди Чин, Тоҷикистон, шимоли Афғонистон, таҷдиду азнавсозии роҳи мошингарди Чин, Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва рушди долони мултимодалии Чин, Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Туркманистон, Эрон, Туркия қайд карданд. аз назари шумо ташкили ин долонҳо барои Душанбеву Пекин чӣ аҳамият дорад? дар воқеъ ташкили чунин долонҳо ҳам барои Тоҷикистон, ҳам барои Чин ва барои дигар кишварҳое ки аз ин масир аз кишварҳои онҳо мегузарад, чи Ӯзбекистон, чи Тоҷикистон, чи Туркманистон, чи Эрон ва чи Туркия ки инҷо шумо номбар кардед, ин аз аҳамияти пеш аз ҳама аҳамияти стратегӣ доранд ва барои интиқоли бемамонияти молу маҳсулот аз тариқи ин кишварҳо ва барои умуман дастрасӣ ба бозори минтақавӣ ва ҷаҳонӣ ва роҳ ёфтан ба бандарҳои ҷаҳонӣ молу колои кишварҳои ин масир мусоидат хоҳад намуд ва аҳамияти бузург дорад. густариши робитаҳо бо Чин дар ҳолест ки ҳам ҷониби Тоҷикистон ва ҳам ҷумҳурии мардумии Чин аз давоми 10 соли барқарор шудани муносибатҳои шарикию стратегӣ изҳори қаноатмандӣ намуданд ва таи ин солҳо ҷумҳурии мардумии Чин ба муҳимтарин шарики тиҷоратии Тоҷикистон табдил ёфтааст. ба андешаи шумо минбаъд ҷойгоҳи Чин дар муносибатҳои иқтисодии хориҷии мо чӣ хоҳад буд? дуруст қайд кардед. Бояд қайд намуд ки ҷумҳурии мардумии Чин дар
از نگاهی یا که از روی حجم تجارتی متقابله در حجم عمومی گردش سودای جمهوری تاجیکستان در سگانه کشورهای به حساب می روند که یک از شریکان بزرگترین تجارتی و اقتصادی و سرمایه‌گذاری تاجیکستان به حساب می رود و وسعت من بعده رابطه های تجارتی و اقتصادی با جمهوری مردمی چین همچون یکی از دولت‌های پیشرفته منطقه برای جمهوری تاجیکستان یک اهمیت مخصوص دارد و در مناسبت اقتصادی جهانی یک جایگاه مخصوص را کسب می‌نماید. زیرا اگر ما وابسته به این مسئله با تحلیل سخنرانی‌های پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان ضمن ملاقات با دایره نمایندگان شرکت‌های چینی در شهر سیان جمهوری مردمی چین نظر افکنیم، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان مخصوص قید کردند که حجم گردش متقابله میان تاجیکستان و چین افزایش یافته است و آن 40% را تشکیل می‌دهد و در عین حال بیش از 100 شرکت سرمایه‌گذاری چینی در جمهوری تاجیکستان فعالیت دارند و در 10 سال اخیر از جانب سرمایه‌گذاران چین به اقتصادیات تاجیکستان 2.6 میلیارد دلار سرمایه وارد گردیده است که این بیش از 57% سرمایه مستقیم را تشکیل می‌دهد. علاوه بر این در این دوره نتیجه سرمایه‌گذاری مستقیم چین در حجم عمومی سرمایه‌گذاری مستقیم جمع شده با اقتصادیات ملی جمهوری تاجیکستان 43% را تشکیل می‌دهد. باید گفت که سطح بلندترین در سودای متقابله میان تاجیکستان و چین محض به سال 2022 راست می‌آید که 1.2 میلیارد دلار را تشکیل می‌دهد که آن اگر ما تقسیم نماییم صادرات و واردات آن را، صادرات 368 میلیون و واردات 842 میلیون را تشکیل می‌دهد که این یکی از نشاندهنده‌های بهترین برای همکاری‌های تجارتی و اقتصادی میان تاجیکستان و چین به حساب می‌رود. در شرایط امروزه کدام منفعت‌های مشترک تاجیکستان و چین را به هم نزدیک می‌کند؟ به اندیشه ما باید گفت که تاجیکستان و چین رو مناسبت‌های دوستی، استراتژی و همسایگی نیک به هم می‌پیوندند و ساحه نیست که تاجیکستان و چین رو یعنی منفعت با هم نپیوندند. جمهوری تاجیکستان و چین در ساحه‌های گوناگون در تطبیق لایحه‌های مشترک منفعت دارند. علاوه بر این تاجیکستان و چین در بررسی مسائل مبرم مناسبت‌های بین‌المللی و منطقوی موقعی به هم نزدیک یا همسان دارند. تاجیکستان و چین منفعت دار در مبارزه بر ضد تروریسم بین المللی، اکستریمیسم، خشونت‌آمیز و دیگر تهدیدهای عنعنوی و غیر عنعنوی منفعت دار میباشند. در دایره همکاری‌های متقابلا سودمند دو جانبه و بسیار جانبه همیشه جانب‌ها منفعت دارند که در پی کمک همدیگر باشند و یکی از سندهایی که در رفت سفر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به جمهوری مردمی چین روزهای 18-19 سال جاری، این سند همکاری بین حکومت جمهوری تاجیکستان و حکومت جمهوری مردمی چین درباره برگزاری تمرین‌های مشترک ضد تروریستی به شمار می‌رود که این از منفعت‌های مشترک میان تاجیکستان و چین دلالت می‌دهد. می‌دانیم که سرور دولت در نشست آسیای مرکزی و چین شرکت نمودند. می‌گفتید که حضور تاجیکستان در این نشست چه تأثیری برای کشور ما دارد؟ پیش از همه باید قید نمودیم که تأثیر مثبت دارد و اشتراک در این فرمت نه تنها بر رشد
ҳамаҷонибаи Тоҷикистон дар доираи ҳамкории дуҷониба ва бисёрҷониба бо назардошти татбиқи лоиҳаҳои муштараке ки дар доираи ин формат ба имзо мерасанд ё ин ки амалӣ мешаванд барои кишвари мо яъне таъсири мусбат доранд, зеро татбиқи лоиҳаҳо дар соҳаҳои гуногун дар доираи харитаи роҳ ки барои солҳои 2022-25 ба имзо расидааст ва 7 самти стратегиро дар бар мегирад, онҳо танҳо ба фоида ё ки ба манфиати кишвари мо аст ва умуман барои рушди иҷтимоию иқтисодӣ, нақлиётӣ, амниятӣ, паст кардани сатҳи камбизоатӣ ва умуман аз таҷрибаи ғании Чин тавассути илм ва технология барои пешрафти кишвари мо мусоидат хоҳад намуд. лутфан каме дар бораи ҳамин формати нав бо номи Осиёи Марказӣ ва Чин маълумот медодед. Он бо кадом ҳадаф ташкил шудааст ва барои минтақа чӣ медиҳад? бояд қайд намуд ки формати Чин Осиёи Марказӣ яке аз форматҳои нави ҳамгироӣ миёни Чин ва кишварҳои Осиёи Марказӣ ба шумор меравад ва чунин формат як формати наве аст ки дар ин кишварҳо амалӣ мешавад. Чунин форматҳо бо дигар кишварҳо низ ҳаст, вале дар фарқият бо дигар кишварҳо ин формати Чин Осиёи Марказӣ дар аз нигоҳи вақт тавонист ки як дастовардҳои хеле зиёдеро ба даст биёрад ва дар доираи он харитаи роҳ барои ҳамкорӣ барои солҳои 2022-25 ва санадҳои нави ҳамкорие ки дар рафти ин саммити ки дар шаҳри Сиани Ҷумҳурии Мардумии Чин рӯзҳои 18-19 доир гаштааст ба имзо расидааст. Ин ба манфиати кишварҳои Осиёи Марказӣ ва Чин аст ки тавонист Ҷумҳурии Мардумии Чин ба ҳамкориҳо бо кишварҳои Осиёи Марказӣ таваҷҷӯҳи хоса дорад ва ин як платформаи нави таъмиқи ҳамгироӣ, ҳамшарикӣ ва дӯстӣ бо кишварҳои Осиёи Марказӣ мебошад ва аз нуқтаҳои калидие ки имрӯз дар саммит аз ҷониби Си Ҷинпин раис ҷумҳури мардумии Чин садо дод барои кишварҳои Осиёи Марказӣ чӣ медиҳад, шумо инҷо қайд кардед. Дар воқеъ Чин хостори модернизатсияи кишварҳои Осиёи Марказӣ аст. Чин хостори ҳамгироӣ бо кишварҳои Осиёи Марказӣ аст. Чин хостори як минтақаи суботу амни Осиёи Марказиро мехоҳад. Чин ҳамсояи босуботро мехоҳад. Чин ҳамсояи пешрафтаро мехоҳад. Чин мехоҳад ки аз таҷрибаи худ барои коҳиш додани сатҳи камбизоатӣ ба кишварҳои Осиёи Марказӣ мусоидат намояд. Чин барои татбиқи амалии стратегияҳои муштараки кишварҳои Осиёи Марказӣ бо Чин кӯмак мерасонад. Чин барои ба роҳ мондани истиқрори ҳамкориҳои дӯстӣ бо кишварҳои Осиёи Марказӣ мехоҳад. Чин барои ба роҳ мондан ва ё аз навсозии минтақаҳои сайёҳӣ ва умуман сохтмони роҳи оҳан бо кишварҳои Осиёи Марказиро мехоҳад. Чин барои ҳамкориҳои мутақобилан судманд дар соҳаи нақлиёт, тиҷорат, иқтисодиёт, кишоварзӣ ва дигар соҳаҳо бо кишварҳои Осиёи Марказиро дар назар дорад. Чин тарафдори он аст ки долони сабз барои тозакунӣ бо суръати маҳсулоти кишоварзӣ ва иловагиро аз ҳама бандарҳои марзии байни Чин ва Осиёи Марказиро ҷорӣ намояд. Инчунин Чин аз бунёди долонҳои байналмилалии нақлиётӣ тавассути баҳри Хазар пуштибонӣ менамояд. Илова бар ин барои роҳҳои нақлиётӣ барои қатораҳои боркаши аз Чин Аврупоро яъне
пурзур менамояд. Илова бар ин дар бахши ҳамкориҳо дар соҳаи инноватсияи сабз бо кишварҳои осиёи марказиро ба роҳ мемонад. Чин корхонаҳои рақобатпазирро барои сохтмони анборҳои хориҷӣ дар кишварҳои осиёи марказӣ ҳавасманд мебошад. Инчунин чин кишварҳои осиёи марказиро барои ширкат дар барномаи роҳи абрешими фарҳангӣ даъват менамояд ва дигар мавқеъгириҳои чин ки барои минтақаи дурахшон, барои минтақаи пешрафт, барои минтақаи суботу амни осиёи марказӣ дар доираи формати чин осиёи марказӣ мавриди баррасиву таҳлил қарор дода шуданд ки ин барои ояндаи кишварҳои осиёи марказӣ мусоидат хоҳад намуд. ташаккури зиёд ба шумо барои як суҳбати пурмуҳтаво. бинандаҳои арҷманд, ёдовар мешавем ки суҳбате доштем бо Парвез Муҳаммадзода, муовини директори маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба сафари давлатӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҷумҳурии мардумии Чин ки давоми 4 рӯз давом ёфт. инҷо барномаи мо анҷом меёбад. барномаҳои дигари шабакаи ҷаҳонамо идома доранд. Бо мо бошед.